салому алайкум мухлисони канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам ранги ҳар вақт дар Амазон аз ҳамин канал. Одихатар видео наворо то охирш тамошо мекунем. Дар ҳафти навор бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз вазн 21 саршидагӣ то Mercedes-Benz S-класса ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. ва курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонӣ. рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо метавонед мошинҳои фурӯшии худатонро дар имо WhatsApp равон кунед. ва касоне ки дар канали мо ҳозир об нашаваид, дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мезанем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо дихатар видео наворро то охирш тамошо мекунем. якум мошини фурӯшии мо мебошад Tangent. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад. нархи мошин 17500 сомонӣ мебошад. документош 100% балонош навай 1 сола ҳуҷҷат дорад. сӯзишвори газ бензин мебошад. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад Opel Vectra Apra сояки соли барои 6994. документош 1 сола мебошад. 4 та балони нав дорад. сӯзишвори газ бензина. объём мотораш 1.6. коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 22000 сомония. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. срочна фурӯхта мешавад агар харидори аниқ бошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад Daiwo Nexia соли барои 6997. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Турсунзода. сӯзишвори бензини холия. объём мотораш 1.6. коробка передачаш механика. нархи мошин 18000 сомония. ба рубл бигардонӣ 117000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. кузаш сидан. мошина гуфтаанд ки ҳамаҷӯр 100% ягон камбудӣ надорад. задни камера дорад ва кондитсионер 100% кор мекунад. сиденияш ай Toyota Corolla D мебошад. мотораш инжектора. агар харидори аниқ бошед метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Leganza соли барои 6998. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензина. объём мотораш 1.8. коробка передачаш механика. нархи мошин 13000 сомония. ба рубл бигардонӣ 84000 рубл мешавад. мошина дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад фурӯхта мешавад ва кондитсионер дорад. срочна фурӯхта мешавад агар харидори аниқ бошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошад ВАЗ 2110. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. соли барои 2005 мебошад. сӯзишвори бензини холия. объём мотораш 1.6. коробка передачаш механика. нархи мошин 14000 сомония. ба рубл бигардонӣ 104000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст. кузаш сидан. мошина гуфтаанд ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад. срочна фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанашон сум дар кор шуда барои он қадар мефурӯшанд. 4 дараш сентр замок мебошад ва 4 балони нави дигар дорад. агар харидори аниқ бошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум Toyota Mark II соли барои 6996 мебошад. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензина. объём мотораш 2 литра. коробка передачаш автоматика. нархи мошин 28000
сомония. ба рубл бигардонед 181 000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, гузашт сидан. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт. ҳафтум, мошини фурӯшии мо мебошад Opel Sintra, ки соли барояш 1999 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтарқурғон теппа. сӯзишвори газ бензин объем мотораш 2 литр, коробка передачаш механика. нархи мошин 25 000 сомонӣ мебошад. ба рубл бигардонем 162 000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, мошини фурӯшии мо мебошад Mercedes-Benz S-класса, ки соли барояш 1995 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ёвон. сӯзишвори газ бензин объем мотораш 1.8, коробка передачаш автоматика. нархи мошин 42 000 сомонӣ. ранги мошин кабут аст, гузашт сидан. мошина гуфтая ки ҳама ҷур 100% ягон камбудӣ надорад. алишам аст ба BMW тройка. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Hyundai Porter, соли барояш 1999 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Аш. нархи мошин 50 000 сомонӣ. мошина гуфтая ки ҳама ҷур 100% 6 баллони нав дорад. мотораш каб мебошад. ходовоиш 100% шумоизатсия кардагия. аккумулятораш 100%. техосмотраш нав. срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шавӣ, дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видео наворо то охирш тамошо мекунем. дар ҳафтаи навор бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. даҳум, Mercedes Sprinter, соли барояш 2006 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Панҷакент. сӯзишвори дизел, объем мотораш 2 литр, коробка передачаш механика. нархи мошин 85 000 сомонӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад. дарош центр замок мебошад ва нав мотор кардагия. гуфтая ки 80 000 поён намешавад дигар. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро. 11. мошини фурӯшии мо мебошад Tangena, соли барояш 2007 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Варзоб. нархи мошин 20 000 сомонӣ. ба рубл бигардонед 130 000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видео наворо то охирш тамошо мекунед. 12. мошини фурӯшии мо мебошад Hyundai Starex, соли барояш 2002 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори дизел, объем мотораш 2 литр, коробка передачаш автоматика. нархи мошин 26 000 сомонӣ. ба рубл бигардонед 168 000 рубл мешавад. мошина гуфтая ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳуҷҷат дорад. мотор коробкаш соза. салонаш тоза, мотор нав кардагӣ. коробкаш автомат мебошад. мотораш дизел 2 куба мебошад. турбош кор мекунад. ходовоиш миёна, баллонош 90% мебошад. краскаша тоза гуфтеса. сабаби фурӯхтанашон сум дар кор шуда барои ҳамин қадар мефурӯшанд. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед.
دوستان عزیز، ویدیو نواری ما با آخر میرسه. در همین جا خیر تا ویدیوهای دیگر سربلند و خانه آباد باشه. دستگیری کردن ما رو فراموش نسازید.